салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранада ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Volkswagen Polo аст бародаро, соли 2012, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш автомат, ҳолатш беҳтарин. Чӣ хеле дар навор мебинем, мошин тоза, мотор, коробка ходовой 100%, задагӣ пистагӣ надорад. бародаро, мошин дар Тоҷикистон қарор дорад, дар шаҳри Норак, берас тамошгаҳай. ҳуҷҷатҳои расияш бародаро то 22.06.2024 муҳлат дорад, аз Тоҷикистон боша бародаро, то 16 феврали 2024 тонировка дорад. мотор, коробка ходовой 100%, биягон расходи камолия бародар. кадме мега мақсад ягон суми созумтия мақсад ки растамошка мега менуметимаш перастамошка 80-таш мега варианти алиширам ҳастай. касоне ки мошини алиши дошта бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. эълони навбати мо бародаро, мотоблоки фурӯшӣ ҳастай. мотоблока Россия гирифтагӣ чизе дар навор мебинед, комплект ҳамаш фурӯхта мешавад. килӯхмайдакнак, ҷифткнак бародаро, каҳдаравак, тлишка, ҳама чизе дора. масла паслаш ҳамаша нав кардаги фирмаи Хондай, бениҳоят фирмаи бақувватай. мақсад ки бо дигар намуди техникаро қаҷӣ дора бародаро. халоса кадми харидор боше, рақамҳои рӯи экранда метавонед ки муроҷиат кунед. бародаро, якчандта видео дора, рӯй мекунед, масалан чанд қадр ҷифт мекунад, чӣ хел масалан килӯх майда мекунад, ҳамаи наворша дора. харидори аниқ боше, рақамҳои рӯи экранда занг занед. нақш бародаро ба маслиҳатай қарор дорад дар ноҳияи 5. эълони навбати мо бародаро, Daewoo Nexi южни корейский ҳастай. солиш 96, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин нав краска кардаги, сарапина надора, мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллони нав дора, 1 сол ҳуҷҷат, тонировка. ҳамаш 100% бародаро. ходовойш бениҳоят хуба, ягон камоди ва расход надора, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, наша бародаро 25000 сомон мега, бо камтар муомила дора. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти паратара ба даст овардан, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбати мо бародаро, солиш 98тай. моторш 1.8, коробкаш механик, ҳолатш беҳтарин. гази бензина, ҳардуш кор мекунанд, состояниш хубай. ходовой, салонш тоза, баллонаш ҳолати хуб дар қарор дорад. мошин бе ягон расходи камолия бародаро, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи 5. ҳуҷҷатам дора. нақша 75000 сомон гуфта истода, бо савдо мешавад. бародарони харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран, рақамҳои Россия, ватсапам дора. метавонед ки тариқи ватсапам муроҷиат кунед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар навори мо бародаро, трактори фурӯшӣ, трактор Т40, солиш 87, состояниш хубай, ҳолати корӣ дорад бародаро. рул гидравлик, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, наша бародаро 40000 сомон гуфта истода, бо муомила дора. сарошона фурӯхта мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти паратара ба даст овардан, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти паратара аз соҳиби
трактор дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Касони хона, мошин, замин чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо, ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. اعلان دیگری ما باردار خونده پورتل سال 2003 کاروکش میخانیک حالتش خوب ماشین باردار ساختنش خوبای حالت کاری در قرار دارد کوزوفش نوای زدگی پشتگی نداره باردار وارد کردگی نیسته رامش هم میگه سوزه بالونش نو حالت کاری دای موتورش 100% دود نمیکنه میگه مثلا نمیخره بیاگون رسخول کاملیه یک ساله حجت داره میگیری باردار فقط های میکنی قرار داره در نوحیه دوستی نقش باردار 60,000 сомон гуфта истодай. Касоне ки харидори анеҳ боша метавонад ки рақамро рӯи экран дар занг зани маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо, ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.